салом бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ҳамин вақту соат ман Шалойгул Хоҷа бо сархатти рӯйдодҳо дар канори шумо айзон ҳастам. Имрӯз 29 сентябр аз он мегӯем ки айбдоркунандаи давлатӣ аз Додситони кул нисбати Иззат Амон 9 соли зиндонро талаб кардааст. Вазири дифои Амрико мегӯяд, пароканда шудани артиши Афғонистон ҳамаи онҳоро ғофилгир намуд ва дар гузашти ду раҳбари ҷамоати тоҷикони Русияву тамаҷҷӯи таксиронҳои Узбекистон аз зодагони Тоҷикистон аз мавзӯи дигари мост. қарор аст имрӯз Валентина Казакова, сардори сарраёсати умури муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия дар масъалаи марбут ба мушкилоти қонунӣ кардани ҳузури шаҳрвандони хориҷӣ дар ин кишвар нишасти матбуотӣ доир намояд. Ба эҳтимоли зиёд дар нишаст тасмими мақомоти рус оиди дароз шудан ё нашудани муҳлати имтиёз ки 30 сентябр ба поён мерасад эълон хоҳад шуд. Раҳбари шӯрои ҳуқуқи инсон дар назди президенти Русия Валерий Фадеев дар суҳбат бо нашрияи Коммерсант гуфтааст, шояд ин муҳлат тамдид шавад. Бинандагони азиз, мо ин мавзӯъро пайгирӣ дорем ва ҳатман барои шумо хоҳем расонд. Додситони кул аз додгоҳи шаҳри Душанбе бар асоси моддаи қаллобӣ дар нисбати Иззат Амон муҷозот талаб кардааст. Ин дар ҳолест ки додгоҳи Душанбе ҳафтаи гузашта хабар дод ки мурофиаи ин ҳомии ҳуқуқро 22 сентябр ба поён расонданд. Як манбаъ аз додгоҳи пойтахт имрӯз гуфт, дар мурофиаи рӯзи 27 сентябр айбдоркунандаи давлатӣ аз Додситони кул нисбати Иззат Амон 9 соли зиндон талаб кард. Кодекси ҷиноятӣ барои қаллобӣ дар ҳаҷми махсусан калон аз 8 то 12 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. Ин манбаъ гуфт, ҳоло ҳайати додрасои додгоҳ барои баррасӣ ба хонаи машваратӣ даромаданд. ҳуқуқдонҳо мегӯянд, талаби айбдоркунандаи давлатӣ барои муҷозоти айбдоршаванда ва эълони ҳукм бар асоси қонунгузории Тоҷикистон ҳолати маъмулии ҳуқуқӣ аст ки бояд анҷом дода шавад. Номи Иззат Амон, ҳомии боздоштшудаи муҳоҷирони тоҷик, пас аз пардохтани пули даъвогарон ба афв пешниҳод шудааст. қонуни нави афв рӯзи 10 сентябр ба иҷро даромад. Иззат Амон аз 27 марти имсол дар боздошт қарор дорад. вазири дифои Амрико рӯзи 28 сентябр гуфт, фурӯпошии артиши Афғонистон Пентагонро ғофилгир кард. Рӯзи 15 август толибон вориди шаҳри Кобул шуданд ва баъди 20 сол дубора қудратро дар Афғонистон ба даст оварданд. Ллойд Остин, вазири дифои Амрико, дар нишасти Кумитаи нирӯҳои мусаллаҳи Сенати Амрико ба иштибоҳҳое дар дарозтарин ҷанги Амрико ва ҳамчунин фасоди густурда дар миёни мақомоти Афғонистон таъкид кард. Ӯ изҳор дошт, воқеият ин аст ки суқути артиши Афғонистон бо вуҷуди омӯзишҳое ки дида буданд, ҳамаи моро ғофилгир кард. зеро дар мавридҳои бисёр ҳатто як тир ҳам шилик нашуд. изҳороти вазири дифои Амрико оғоз як нишасти суолу ҷавоби дурӯза дар Конгресси Амрико аст ва интизор меравад яке аз баҳсбарангезтарини ин ҷаласаҳо дар робита ба беназмӣ ва харҷу марҷ дар рӯзҳои поёнии ҷанг дар Афғонистон бошад. ҷанге ки дар он садҳо сарбоз ва ғайринизомии амрикоӣ кушта шуданд ва дар ниҳоят толибон бори дигар қудратро гирифтанд. Кумитаи низомии Сенат ва Маҷлиси намояндагони Амрико рӯзҳои сешанбе ва чоршанбе аз фармондеҳони низомӣ дар ин бора суол мекунанд ва дар ин байн бахусус ҷумҳурихоҳон умедворанд хатоҳои эҳтимолии Ҷо Байден, раиси ҷумҳури Амрико, дар чӣ гунагӣ поён додан ба ҷанги Афғонистон ошкор шавад. Тоҷикистон 5 моҳ инҷониб мунтазири посухи Чин барои барқарор кардани рафтуомади ҳавоӣ миёни ду кишвар мебошад. Дар ин бора Оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтааст. Парвозҳо байни Душанбеву Урумчӣ аз моҳи апрели соли 2020 бинобар ҷилавгирӣ аз густариши COVID-19 мутаваққиф шуда буд. Мақомоти тоҷик мегӯянд, моҳи майи имсол ба унвони ин кишвар мактуб фиристодаву хостори аз сар гирифтани равои ҳавоӣ шуданд, вале ҷониби Чин то ҳанӯз хомӯш аст. баста будани хатсари Душанбе Урумчӣ бозгашти донишҷӯёни тоҷикро ба Чин ва фаъолияти тоҷироне ки аз он ҷо мол меоранд мушкил кардааст. Як зодаи Тоҷикистонро баъди адои ҷазо дар маҳбаси вилояти Амур билофосила ба ватан ихроҷ ва барои 30 соли оянда вурудашро ба Русия манъ карданд. раёсати корҳои дохилии ин вилоят мегӯяд, марди 37 сола барои ҷонибдорӣ аз терроризм ба зиндон маҳкум шудаву баъди раҳоӣ ҳаққи қонунии мондан дар ин кишварро надошт. Дар хабарнома омадааст, ӯ соли 2017 дар Русия ақидаҳои ифротиро таблиғ намуда талош карда буд шаҳрвандони дигарро барои ширкат дар фаъолиятҳои як созмони террористии байналмилалӣ дар қаламрави Сурия ҷалб намояд.
дар видеое ки сомонаи раёсат нашр кардааст дида мешавад ки чӣ гуна маҳбуси собиқро ба дастонаш завлона зада бурда ба ҳавопаймо савор мекунанд. дар ҳоли ҳозир дар зиндонҳои Русия ҳудуди 7000 шаҳрванди Тоҷикистон муҳлати ҳабси худро адо менамоянд. ҳолатҳое кам нест ки тоҷикон дар Русия барои фаъолиятҳои экстремистӣ муттаҳам мешаванд. бо ин ҳол бисёре аз маҳкумшудагон аз қарорҳои ноодилона шикоят мекунанд. шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. дар шаҳри хуҷанд барои ҷилавгирӣ аз гарон шудани нархи орд ҷаласа баргузор шудааст. хадамоти зидди нисорӣ ҳамроҳ бо мақомдорони вилояти Суғд аз раҳбарони корхонаҳои истеҳсолкунандаи орд даъват карданд ки ба болоравӣ қимати он роҳ надиҳанд ва барои таъмини фаровони ин маҳсулоти ниёзи аввал чораҳои иловагӣ андешанд. ҳамзамон аз соҳибкорон хоста шудааст ки бо вуҷуди болоравии нархи орду гандум дар давлатҳои содиркунанда аз рӯи имконият барои дастрас намудани маҳсулоти мазкур бо нархҳои нисбатан арзон талош намоянд. ҷаиши нархи орд на танҳо дар вилояти Суғд, балки дар Душанбе ва минтақаҳои дигари Тоҷикистон низ ба мушоҳида мерасад ки ба гуфтаи сокинон то ба 290 ва ҳатто 300 сомонӣ расидааст. дирӯз мо дар барномаи хабарӣ дар ин бора гузориши муфассал доштем ки метавонед тамошо кунед. лаваи сурху доғ аз вулқоне ки ҷазираи Ла-Палмаи Испанияро ба харобазор табдил дод, рӯзи 28 сентябр ба уқёнуси Атлантик расид ва хатари паҳн шудани гази заҳролудро ба вуҷуд овард. вулқон 9 рӯз пештар фаъол шуд ва лаваи доғе ки аз он ҷорӣ мешавад дар сари роҳаш ҳама чиз, хонаву киштзорҳоро нобуд кард. тоири сафар дар ин бора нақл мекунад. мақомот мегӯянд рехтани лава ба оби уқёнус сабаби таркиш ва ба вуҷуд омадани абрҳои заҳрогини дорои хлор мешавад ва аз ин рӯ аз мардуме ки дар берун ҳастанд хоста шудааст дар ҷои дуртар аз ҳодиса паноҳ баранд. лава аз вулқони Кембре Виеха рӯзи 19 сентябр ҷорӣ шуд ва токунун 600 хона ва боғҳои зиёди бананро нобуд кардааст. ҳазорон нафар аз мардуми ҷазираро аз наздикии макони фалокат ба рӯстаҳои соҳилии дур аз вулқон куш доданд. испониё ҷазираи Ла-Палмаро макони фалокати табиӣ эълон кард ки роҳро барои кӯмакҳои молӣ ба ин ҷо ҳамвор мекунад. ҳукумати испониё гуфт ки дар марҳилаи аввал барои мардуми осебдида ҷиҳати харидани хона ва абзору ашёи лозимӣ бештар аз 10 миллион евро тақсим мекунад. барномаро идома медиҳам. вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон аз даргузашти ду раҳбари ҷамъияти тоҷикон дар Русия изҳори таассуф кардааст. дирӯз раҳбари ҷамъияти тоҷикони вилояти Нижний Новгород вафот кардааст. Мирзоев Мутрибшо 61 сол дошта созмони Умедро раҳбарӣ мекард. дар бораи сабаби даргузашти ӯ тафсилоте нест. вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон аз ӯ ба ҳайси нафаре ёд намудааст ки барои дастгирии муҳоҷирони корӣ ва ҳалли мушкилоти онҳо мусоидат мекард. ҳамчунин вазорат аз даргузашти раҳбари ҷамъияти тоҷикони шаҳри Химки вилояти Москав низ хабар додааст. марги Ҳомидов Тошмурод аз бемории саратон будааст. осон ва дастрас хабарҳои навро аз канали телеграми радиои Иззодӣ дастрас кунед. гурӯҳе аз муҳоҷирони кории тоҷик ки тавассути фурудгоҳи Тошканд аз Русия ба Тоҷикистон бармегарданд, иддао доранд ки ҳадафи тамаҷҷӯии таксиронҳои Ӯзбекистон шуданд. ба гуфтаи онҳо, таксиронҳо бо ваъдаи он ки бар ивази 500 рубли русӣ аз фурудгоҳи Тошканд то гузаргоҳи Фотиҳободи Тоҷикистон мерасонанд, онҳоро ба мошин савор карда дар нимаеро бо таҳдиду зӯроварӣ аз 6 то 7000 рубл ситониданд. муҳоҷирони тоҷик маҳз ба хотири арзонтар будани нархи билети ҳавопаймо тавассути шаҳрҳои Ӯзбекистон аз ҷумла Самарқанду Тошканд ба Русия сафар мекунанд. тафсилоти ин мавзӯъро дар барномаи хабарӣ бинандагони азиз мунтазир бошед.
دوستان من، حالا برای شما اویدی قربی رسمی اسعار خارجی در تاجیکستان اطلاع میدیم. بانک ملی امروز 29 سپتامبر $1 رو 11 سوم و 31 درهم و 1 یورو رو 13 سوم و 21 درهم تعیین نموده است. امروز 1000 روبل روسیه 155 سوم و 40 درهم را تشکیل میدهد. بینندگان گرامی، نشر نوبتی سرخطی رویدادها را به پایان میبرم. خبرهای از این بیشتر را البته داریم که 3 ساعت پس در اخبار آزادی تقدیمتان خواهیم کرد. برای کار عزیزان خیر خوش نمیکنیم.